дар шаҳри Конибодом даври шаҳрии фестивали ҷумҳуриявӣ 100 ранги чакан доир гардид. Фестивал баҳри муаррифии санъату ҳунари волои халқи тоҷик, либоси миллӣ, тарбияи зебоипарастӣ, сифати тоза бахшидан ва истеҳсоли матоъҳои гуногуни миллӣ аз қабили чакану чакандозӣ, сӯзанидозиву гулдозӣ, порадозӣ, атласу адрасбофӣ ва тарғибу ташвиқи либоси миллӣ равона шудааст. Гуфта шуд ки дар ҷаласаи 13-уми кумитаи байниҳукуматӣ оид ба ҳифзи мероси фарҳангии ғайримоддии ЮНЕСКО дар шаҳри Порт-Луиси ҷумҳурии Маврикӣ номинатсияи чакан ҳунари гулдозӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби ин созмон ба рӯйхати мероси фарҳанги ғайримоддии башарият расман ворид шудааст. мақсади асосии баргузории фестивал баланд бардоштани эҳсоси ватандӯстиву хештаншиносӣ, ифтихори миллӣ, арҷ гузоштан ба таъриху тамаддун, фарҳанг, расму оинҳои миллии мардумӣ ва муаррифии санъату ҳунари волои халқи тоҷик дар арсаи байналмилалӣ ба ҳисоб меравад. фестивал аз намоиши либосҳои қадима, кӯдакона, рӯзмарра, маросимӣ, идона, расмӣ ва намоиши навъҳои сӯзанидозӣ доир гардид. мас бо ташаббуси пешвои муаззами миллат мо тоҷиконро махсусан мероси ниёгони мо ва либосҳои қадимаву миллии моро тамоми ҷаҳон мешиносаду медонад. зеро маҳз пешвои миллат, сарвари мамлакат, муаррифгари халқу миллати тоҷик дар сатҳи байналмилалӣ гардидаам. мо занону бонувони тоҷик имрӯз ҷидду ҷаҳд бар он дорем то анъанаҳои миллӣ ва мероси ниёгони худро пос дошта баҳри вусъат бахшидани ҳунармандиву зардӯзӣ дӯхтани либосҳои миллии атласу адрас ва чакану гулдозӣ кӯшиш ба харҷ диҳем. маҳз бо муаррифӣ кардани корҳои тарроҳону дӯзандагони чирадаст ки ҳунарнамоӣ намуданд тавонистем шӯҳрати либосҳои миллӣ ва анъанаҳои ниёгонро дубора зинда гардонем. хеле фахр мекунам, аз он меболам ки имрӯз дар фестивал озмуни ҷумҳуриявии 100 ранги чакан ғолиби озмон дар номинатсияи либосҳои идона гаштам. мо имрӯзҳо тарроҳон кӯшиш ба харҷ медиҳем ки барои эҳё гардидани либосҳо ва оянда барои бегонапарастӣ накардан ва аз бо ҳамин либоси атласу адрас ва чакан ифтихор мекунем, ифтихормандем ва барои халқу ватани худ барои таъмин намудан бо либосҳои шинаму хушдӯхт ва босифат кӯшиш ба харҷ медиҳем. ғолибон бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Конибодом сарфароз гардонида шуданд.